салому дуруди бепоён ба кулли мухлисони барномаи дар шабакаҳои иҷтимоӣ. Фирдавси Хурсанд топ хабарҳои варзиширо мегӯяд. Ёдовар мешавем ки сарпарасти барномаи мо ширкати ватании Формула 55 аст. оғоз мекунем. Бразилия ин шабу рӯзҳо аз паси алвидо бо шоҳи футбол ҳастанд. баъди марги Пеле дар ин мамлакат барои 3 рӯз мотам эълон карда буданд ва рӯзи душанбе маросими хайрбоди легендаи футбол расман баргузор карда шуд. Сараввал ҷисми беҷони ӯро аз беморхона ба майдони Сантос бурданд, чун Пеле умри худро дар ин майдон сипарӣ карда буд. Мардуми зиёде пушти ин майдон ҷамъ омаданд то бо кумири худ хайрбод бигӯянд. Дар роҳ аз беморхона то майдони Сантос бразилиҳо дар даст оташафрӯз гирди роҳ ҷамъ омаданд ва ғаму андӯҳи худро нисбати даргузашти Пеле нишон медоданд. тобути собиқ футболбози дастонро байни майдони Сантос бурданд ки дар як тарафи минбар овезаи калоне бо навиштаи дуруд бар шоҳ насб гардида буд. тобути ҷисми беҷони Пелеро писараш Эрдиньо ва собиқ футболбози машҳури бразилӣ Зе Роберто раҳбаладӣ мекарданд. ҳамчунин дар маросими видо модари 100-солаи Пеле низ ҳузур дошт ва марги писари дӯстдоштаи худро бо чашми сар дид ки то имрӯз ба ӯ аз марги Пеле хабар надода буданд. дар ин маросим ҳамчунин президенти ФИФА Ҷанни Инфантино низ иштирок дошт ва зимни суханронӣ аз тамоми ҷомеаи футболии ҷаҳонӣ хоҳиш кард то дар ҳар як мамлакат як майдоне ба номи Пеле гузошта шавад. ӯ гуфтааст ки дар ин маросим маро эҳсосоти зиёде фарогир шудааст. хеле ғамгинам, вале иҷборан мехоҳам бихандам, чун Пеле ба мо хандаҳои зиёдеро ҳадя карда буд. аз тамоми ҷаҳон мехоҳам ба хотири рӯҳи ӯ пеш аз бозиҳо дақиқаи хомӯшӣ бигиранд. ҳамчунин аз ниҳодҳои футболии ҷаҳонӣ мехоҳам ки дар ҳар як мамлакат ақаллан як майдони футболиро ба номи Пеле гузоранд то наслҳои оянда бидонанд ки ӯ то кадом дараҷа муҳим буд, гуфтааст Ҷанни Инфантино. дар саҳифаи расмии бошгоҳи Сантос акси маросими видоро ворид карданд ва навиштанд ки ин ҳамон маросиме аст ки Пеле як умр васият мекард ки мехоҳад бо мардуми худ дар майдони Вилла Белмирои Сантос видо бигӯяд. пушти майдон одамони зиёде дар навбат буданд то ба маросими видо роҳ ёбанд. ҳатто як мухлис дар мусоҳиба бо Sky Sport гуфтааст ки Пеле ин ҳама чизи Бразилия буд. ӯ машҳуртарин шахси мамлакат аст. ман як шабонарӯз шуд ҳамин ҷоям. аз соати 10 рӯз омадам ва акнун соат 10 имрӯз шуд. Пеле ба ин арзанда аст, гуфтааст мухлиси мазкур. аҷибтарин чизе ки ҳамаро ҳайрон кардааст ин иштироки модари 100-солаи Пеле рӯзи марги писари 82-солааш аст. шояд ӯ хушбахттарин модаре бошад ки аз аввал дид ки писараш кӣ буд ва барои ҷаҳонияну ватанаш чӣ арзише дошт. акнун мегузарем ба дуюмин мавзӯъ баъди Пеле ки ҳамаро охири ин ҳафта ҳайрон карда буд. Криштиану Роналду расман ба дастаи Ал-Наср рафт ва андешаҳои зиёдеро дар шабакаҳои маҷозӣ ба миён овард. имрӯз футболбози мазкур ба шаҳри Ал-Риёзи Арабистон рафт, чун қарор аст ҳамин шом ӯро ҳамчун футболбози дастаи Ал-Наср дар майдон ба мухлисон муаррифӣ намоянд. маросими муаррификунии Роналду дар майдони Мурсел парк дар ҳузури 30,000 мухлис соати 21 ба вақти душанбе сурат хоҳад гирифт. ба иттилои пойгоҳи хабарии Ал-Арабия, Роналду то тобистони соли 2025 шартномаи ҳамкорӣ баст ва дар ин муддат ӯ маблағи рекордӣ солона 200 миллион евро мегирад ки дар таърихи инсоният чунин маошгирии футболбозон бори аввал аст. дар 2.5 соли фаъолият Роналду ҷамъоҷамъ 500 миллион аз дастаи Ал-Наср маблағ мегирад. гузариши Роналду албатта миёни ҷомеаи футболӣ андешаҳоро гуногун мекунад. аксарият бар он аст ки ӯ ҳоло вақти рафтанаш танҳо ба хотири пулкоркунӣ набуд. масалан ӯ ҳоло ҳам метавонад аз бозингарони сатҳи баланд, махсусан Харри Кейн, Алваро Марата ва чанд каси дигар хуб бозӣ кунад. аммо нафарони дигар аз ҷумла мухлисони Месси ин гузаришро ғайри таҳқиру масхара чизи дигаре намегӯянд. дар Твиттер дарҳол ҳамон гапи чанд вақт пеши худи Роналду нисбати рафтани Хави ба Қатарро гузоштанд ки он ҷо Роналду гуфта буд: Хави ҳеҷ гоҳ туби тиллоӣ нагирифтааст ва андешаи ӯ барои ман ҷолиб нест. ӯ ба Қатар рафт, чунки дигар ба касе лозим нашуд. боз гапи дигарашро ки соли 2015 гуфта буд, майдони масхараҳоро гармтар кард. соли 2015 вақте аз ӯ пурсиданд ки карьераи футболиашро дар MLS анҷом медиҳад ё дар Қатару Дубай, ӯ гуфта буд ки не, илтимос ин гапро нагӯед. ман дар ягон бошгоҳи бузурги аврупоӣ корамро тамом мекунам. гапи калонро
онро дидед ки чӣ зарар дорад, вале пушти ин гапи калон дар қиёс ба хавиву дигарон боз пули калон ҳам меистад. масалан ба кадом бозингар дар ин сину сол солона $200 миллион медиҳанд? болои сухтан амакоб мухлисон акси Модричро гузоштанд ки дар 37 солагӣ медали биринҷии ҷоми ҷаҳонро мегирад. Роналду дар 37 солагӣ ба Ал-Наср меравад. аммо бартариятҳои дигар ҳам дар шаҳрҳои мардум дида мешавад. онҳо маоши Роналдуро бо Мбаппе муқоиса мекунанд ки агар Роналду шартномаи 3 сола медошт, маблағи даромадаш ба 847 миллион евро баробар мешуд ва Мбаппе бо шартномаи 3 солааш бо ПСЖ ки то дирӯз гаронарзиштарин футболбоз буд 630 миллион евро мегирад. хулас Роналдуро бо чашми кам набинед. бале ӯ 37 сола аст ва ба хотири ким кадом шояд корҳои сиёсиву шахсӣ ӯро аз футболи Аврупо берун карданд, вале ӯ ҳамоно гаронарзиштарин футболбози дунё боқӣ мемонад. дар як рӯз шумораи обуначиҳои саҳифаи расмии бошгоҳи Ал-Наср 1 баробар зиёд шуд. аз 860 000 обуначӣ ба 1.6 миллион баробар гардид. инҷо ба иттилои инсайдерҳои футболӣ дар шартномаи Роналду як банди дигар ҳаст ки метавонад соли дигар Криштиану боз ба рақобатҳои Лигаи Чемпионҳои Аврупо баргардад. дар шартнома чунин қайд гардидааст ки дар сурати ба Лигаи Чемпионҳо роҳ ёфтани дастаи Ньюкасл Юнайтед ки моликии онро арабҳо бар зимма доранд, Криштиану метавонад тавассути иҷора ба ин даста гузариш кунад. ба ин хел шартномаҳо танҳо ба футболбозони нобиға розӣ мешаванд. гумонам дар шартномаи ӯ ҳамин хел як банд ҳам шояд вуҷуд дошта бошад. барои ӯ ҳама чӣ мумкин аст. ҳоло мебинем футболбозони 38 солаи ояндаро. хулас гузариши Роналду ҷои таҳқиру масхара надорад. ба дуои шумо мухлисони азиз борон намеборад. баъди 100 сол зери тандиси калони Роналду Месси хоҳанд гуфт ки инҳо нобиғаи футбол буданд. хабари аҷиби дигар наздик ба ҳамин мавзӯъ. рӯзҳо ё шояд ҳафтаҳои наздик дастаи ПСЖ ки он ҷо Месси бозӣ мекунад бо дастаи Ал-Наср ки он ҷо Криштиану Роналду бозӣ мекунад як рақобати рафиқона барпо намоянд. Месси ва Роналду ки охирин бор соли 2020 муқобили ҳам бозӣ карда буданд, имкон доранд боз як бори дигар рӯбарӯи ҳам қарор гиранд. гуфта мешавад ки соли гузашта тибқи як қарордод дастаи ПСЖ бояд бо дастаи Ал-Наср бозии рафиқона барпо мекард, аммо бо сабабҳои бемории COVID-19 ин сафари ПСЖ ба Арабистон лағв шуд. ҳамакнун имкон аст ки моҳи январ тибқи ҳамон қарордод дастаи ПСЖ ба Арабистони Саудӣ равад ва ин бозии рафиқонаи лағвшударо барпо намоянд. аз ин рӯ мухлисон имкон доранд ки як бори дигар рӯбарӯшавии ду футболбози асосии 17 соли охирро тамошо намоянд. беҳуда шайхҳои арабро зирак намегӯянд. онҳо дарҳол пайдо кардан роҳи кор кардани миллионҳои дигарро. дар сари ки ҳамин хел идея меояд ки як маротибаи дигар ба ҳар роҳ Мессиро бо Роналду рӯбарӯ кунанд? ба ҳамин тамом, то дидор, хайр.